Ассалому алейкум таго. Саломати хубай. Ҳолтон чӣ хелай? Беҳтара бегашти салхин шуда букан Гапи ҳоломон як хелай. Ассалому алейкум. Сози браҷон. Дар моҳи шарифи Рамазон камтарак вақт агирем мумкина? Мебахшед бародару, шумо айми шаҳре агиҷои? Просто чахчах мон зур рафт мехом фаҳмон да. Ай ҳамин шаҳр да зиндагӣ мекунем, ай пул мирем. Боз яка рост ай ҳамиҷа ҳисор. ҳисор мерам. Мақсад чӣ хел вақтон гузашт, чӣ хел вақтон камтараки дигамо. Салом алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон. Айни ҳол сеюм чорум рӯзи моҳи шарифи Рамазон ай мо дар шаҳрем ва ози шумо да социални ролик сёмка мекунем. Оиди моҳи шарифи Рамазон одамо чӣ фикр доранд? То охира тамошо кунем, бо мо бошед. Кафешка. Салом алейкум апа. Моҳи шарифи Рамазон муборак. Социални ролик снимат кардесем, YouTube да канал дорем. Ягон чизи бемаъни нест. Не шумо фикри шумо дар курай. Шумо рутона нишон наметиян. Просто ма пурсиданием ки шумо мисол на мороженое савдо дорем, ҷа да бо грейпфрут дар ам продуктои питания в основном иностранцо мебиан мехаранд ё ки ягон тоҷики худмон ам аст. Тоҷико мақсад дар моҳи шарифи Рамазон шумо метонед бо дили пур гуфта ки рӯзадор нестану мебиан мехаранд. Ҳастан? Ҳам рӯзахиршам ҳастай, ҳам рӯзадор. Шумо худом мебахшед рӯзадорен ё рӯзахир? Рӯзадор. Састаяни чӣ хелай? 100% ҳама шароит. Ягон хел гуфти гапо сар то мехра ё ки мондашавӣ кор чӣ хел гузаштеса? Гап нест апаҷон, шумо да ҳазор раҳмат барои саволо ҷавоб додагитон. Шумо да бурдборӣ саломат бошед. Салом алейкум бачаҳо. Як дақиқа вақтон агире мумкинай? Социални ролик ай моҳи шарифи Рамазонтон муборак. Алҳамдулиллаҳ ҳамамон рӯза дорем ва шумо ҳам ба фикр мекунам рӯза дорем. Ҳамин моҳи шарифи Рамазон да састаяни мегӯям. Ҳамин ҳолтон чӣ хел гузаштестай? Ҳолмон вообще ай худум чӣ хел мегӯям. ҳамин ози камраи нишон наметун барои ҳама ҷо шикастагиюм. ай балница нав дурушуд буромадагиюм. Лекин алҳамдулиллаҳ ҳама созай бо Рамазон ай чӣ хел ай бо камакак ҳамин рӯзара мегирӣ бо ҳамин саломатӣ худованд қувват метиҳад. Агар не пеш ай рӯза дар хоб меравӣ координатсия мемона исусу вообще ҳамин сила нест. Оз алҳамдулиллаҳ конечно ҳама созай ҳамин ҳама кас да мегӯяд ки ҳамин рӯза нест бародар. Мо ози ай кафе пурсидем, гуфтем ина мисол одамо мебиёнд харидкунӣ, мақсад ва основном иностранцо мебиёнд ё байнда тоҷикои худмон ҳам аст мегӯяд. Тоҷико ҳам аст. Оиди аки мо чӣ хел бигӯм гуфти рӯсо придиратсия намекунем, кор надорем ки рӯза мегира, ки намегира. Просто ба чашм мебинӣ ку тоҷики хита мақсад мебинӣ ягон рӯзахир дар пеши чашмат меғалта. Рости гап на самом деле мақсади гап чӣ хелай? ба ҷои дигар касо гап намезанам, лекин хича бисёр дидагим ҳамин тоҷикои худмондали бо ҷо медорам мехӯранд, ё қатии худ мебурам меран ки мега ки хона мебарам кӯдакора ё ягон кас, лекин на самом деле подъезд медорад хича мехӯрад бо мега ман рӯза дидагим на самом деле тари одамо ҳар як кас пеши худованд ҷавоби худа мезанад. Мо кордорам нестему. Мебахшед бародару, шумо айми шаҳре агиҷои? Просто чахчах мон зур рафт мехом фаҳмон да. Ай ҳамин шаҳр да зиндагӣ мекунем, ай пул мирем. Гап нест бародар, мардуми Бадахшон саломат бошен. Ҳар душе ҳазор раҳмат. Гап нест, бошен. Ровна 1 соати дига мондагай қатимон гирифтагем зардолу рӯзамон нашав ҳамин шаҳр да ӯй мекунем, не ки рагзаро пурсидем, ози мо ай таксисто мепурсем ку рӯза доран ё ки не ҳамроҳи ма биё. Ассалому алейкум. Сози браҷон. Дар моҳи шарифи Рамазон камтарак вақт агирем мумкина? Акай шафиёр. Бозикати машғули чи? Камтарак вақт агирем мумкина? Не? Ҳамин моҳи шарифи Рамазон да мақсад худат ба фикрам рӯзадори ҳамин саҳар то бега кор чӣ хел мегзара брат? Брат, ягон кас
оиди моҳи шарифи рамазон ягон гуфтаниё надорӣ? Ягон чӣ? Гап нест, брат. Саломат бошӣ, худода барори кор клиентора зиёд ки бошин. Ассалому алайкум таго. Саломати хубай. Кору бораам аз зурай. моҳи шарифи рамазонтон муборак. Дар ҳамин моҳи шарифи рамазон мақсад ҳамин моҳи бузургда пурсиданиям ҳолтон чӣ хелай? Чӣ хел гузаштестай ҳол? Ташнаи шудам. Ташнаи об? Ин русай, рузабона. Да. Пита хота, пит. Пита хота. Ему, по-моему, тоже пита хота. Есть такой момент. Жажда мучает. Ну, еще думаю, есть пару, часов, часик, может быть. Да, вот надо ехать. Я в Гисаре живу. Ози яка ростае ҳамиҷа ҳисор. Ой, сор мерам. Мақсад чӣ хел вақтон гузашт, чӣ хел вақтон кам тараки дига мондае. Инҷа меомадам. Вай боғда будам, Алишери Навоӣ. Унҷа шиштам, инҷа омадам. Даштам вақт гузаронам. Одамо дар назартон чӣ хел тофтесан? Мақсад рӯзахирам мебинен, рӯзадоршам мебинен. Просто мо хостем Акаҷон социална ролик дар YouTube канал дорем. Хостем мора гуфтанд ки ҳами як илтимос дорем бурои ин шаҳрда одамо кади суҳбат кунен. Фикршона просто ҳамуда зарур аст. Ин дунё пури одамай, яташ ихела, яташ ихела. Ҳамада чақашидан дар кор нест. Шумо Акаҷон зид нестен охи ҳамин видео YouTube ғалта? Гап нест Акаҷон, шумо дар бурдборӣ роҳи сафед саломат бошед. Ассалому алайкум. Моҳи шарифи рамазонтон муборак бошад. Дақа вақтон агирем социални ролик дорем дар YouTube канал. Мақсад ҳами ҳар як шаҳрванд пурсиданем ҳами моҳи шарифи рамазонда вақт чӣ хел гузаштестай? Беҳтарин. Мақсад рӯзадорем охи. Алҳамдулилла, ҳама рӯзадора. Ҳами шаҳри бачаҳо. Кам тарак мондагия як соати дига ҳолтон чӣ хелай? Беҳтара бегашти салқин шуда букан Фикри ҳоломон як хелай. Гап нестай бачаҳо, шумо дар бурдборӣ саломат бошед. Боше, гап нест. Моҳи шарифи рамазонтон борак. Короче, вроде таксисто рӯзадоранд ки инаи шогирдама пурсиданем цак сари. Салом алейкум, Мазур. Чиста бихе случайно ғалтиди барои ки ма ай ҳаму боло съёмка карда омадаистам, хостам таксистора пурсам ҳамин моҳи шарифи рамазон ҳолшон чӣ хелай, чӣ хел вақтшона гузарондаистанд, худ чӣ ҳол дорӣ? Ман хай чашм нараса кора бас кардам, затор то ман диҷеем, ҳақ хасро сам бародар рақса зад. Ҳачи Рамазона бояд парҳез кинем, бисёр чизо хай кадем, хеласа кадем. Алейкум салом. Сози Акаҷон. Магомедов. Магомед, Магомед. Ещё раз салом алейкум. По поводу месяц Рамадан, братуха, что ты думаешь? Просто мы социальный ролик снимаем на моем канале YouTube. Просто хотел спросить у тебя по поводу месяц Рамадан. А мы же В смысле, что думаем? Сам розу держишь, по-моему. Да, алхамдулилля. Как время проводишь? С утра до вечера? Как обычно. Да? Ничего лишнего нету. Не устаешь Человек там? все равно должен терпеть. Это Терпимо. за целый год дает нам месяцы, чтобы мы испытали то, что мы за год просто гуляем, то, что пьем, ходим, кушаем. Это испытание за целый месяц. Что трудно, что ли? А что ты думаешь по этому поводу? Вот мы с утра там в обед, вечером выходим, вот снимаем социальные ролики по этому поводу. Что ты Молодцы тех, кто посту не держит. Надеюсь, это пост, ваши ролики будешь смотреть и в дальнейшем. Они придут к себе, начнут также привести свой образ жизни, начнут посты держать. Это самая хорошая вещь. То, что мы сколько грешей делаем, ходим, просто разговариваем и греши делаем. А то, что за 7 месяцев просто поддержать, молитву читать, это самая хорошая вещь на свете. Алхамдулилlah, я думаю, все мусульмане это знают. Без никаких моих разговоров, без никаких наших смыслов. Гапа нет, братуха, тебе желаю удачи. Рамадану, да, как бы мир очищается от грехов. Ба ҳамин ролик муна ҷанбаст карданем. Хай фикр мекунем ки вақтам кам мондагиай, баъди
як 45-50 дақиқа мо хатимо зардолу гирифтем, рӯзамо Чашм, набояд бароса кишем. ништя. Ҳай бошед додарҷон. Гап нест. Чӣ гуфтани оиди ҳами социални ролики мо? Социални ролик ништи агар устига одамое ки масалан ҷамъ шуда хай морам кам блогерӣ мекунем ба ғайр аз коро хай Дидам яда видеота дар эптиҷи қатӣ нав. ҷонон. Яда ҳамрат. асалай хали нагу не масалан мо метонем даже оянда ҳамкорӣ кунем касе боша набоша фарқ надора главни што ба ми ҷавонони ҳозира бекор намонанд пешравӣ бошад ҳама вақт пешгирии ҷавонон даем ки то што бия чиним чи даст бонбор аст так масалан бачаҳо ман худам диҷеем то што начнои клуб да кор мекунем ҳо не ки алҳамдулилла рамазон Ана ҳози мои Шариф Рамазон да кор ҳаст ё не? кор ҳаста клубо кор кардастам Худат кор ба накардест? алҳамдулилла кор накардастам Молодец. хай ҳар кас дар дунё ҷавобгари хид ша карочи Гап нест, ба ҳами саломат бошӣ вақтат гана мегирем боше, не? Ардуши сраз дем боши. Хоб, давай. Бачаҳо ба ҳами выпуски имрӯзамуро ма ҷамъбаст карданем. Хай диден ҳама мардум ба фикрам ки ягон каса зид нест, ягон каса ба чашми бадам нигоҳ намекунад. Бисёриҳо қариб рӯза доранд ва ба забони русӣ, ба забони тоҷикӣ касе чӣ хеле гап зад, ба фикрам забони нейтрална, ҳами забони русӣ, аз забони тоҷикӣ, забони модарии давлатии худмона мо ҳеҷ вақт фаромӯш намекунем. Барои ҳамин имрӯз боли камтар хеле аралаш омад, барое ки мо ҳар як одам хостем пурсем кадомеш тонист ба забони русӣ ҷавоб дод, кадомеш тонист ба забони тоҷикӣ. Хай ба ҳами дар комментария бу фикротона нависен дар мои Шарифи Рамазон чӣ видео мехоҳем тамошо кунем. Подписаться кунед, лайк амоневу саломат бошед.